7 маротиба афтидӣ, 8 маротиба бархез. Инро Дзигоро Кано гуфтааст, асосгузори риштаи дзюдо. Маҳз ҳамон риштае ки яке аз варзишгарони маъруфи тоҷик Расул Боқиевро ба оламиён машҳур намуд. Расуле ки ба хотири ҳар як музаффарияту комёбиҳояш парчами кишвар боло мегардиду суруди миллӣ тамоми варзишгоҳҳоро пахш менамуд. Инобат қаҳрамони барномаи ҷолиб як тан аз парчамбардорони кишвар Расул Боқиев аст. ҳама ин дастоварду пирӯзиҳо ба хотири тамринҳои пайваста, талошу кӯшишҳои зиёд ва иродаи қавии ӯ ва мураббиёнаш буд ки дар хусусаш имрӯзҳо ҳарф мезананду бо ифтихор мегӯянд ки Тоҷикистон ана ҳамин гуна парчамбардорони кишварро ба воя расонидааст. Просим всех встать, звучит гимн Таджикистана. имрӯз Тоҷикистони мо дар арафаи таҷлили рӯзи парчами миллӣ қарор дорад. Варзишгарони номовари тоҷик, аз он ҷумла Расул Боқиев, муқаддасоти кишварро садҳо маротиба бо худ гирди сайёра давр гардониданд, зеро маҳз ҳамин лаҳзаи барафрохтани парчамро онҳо солиёни дароз интизорӣ мекашанд. То ки ин ҳама нокомиву бохтҳои пайи худро пушти сар намуд, мебояд дар нохунак 8 маротиба низ аз ҷой бархест. Инро Дзигоро Кано гуфтааст. Шуруъ аз соли 1972 то инҷониб, яъне соли 2016, Тоҷикистон аз бозиҳои олимпӣ ҷамъулҷамъ 10 медал ба даст овардааст. Чун дар боло оиди риштаи дзюдо сухан гуфтем, пас ба ҳамин хотир варзишгари маъруфи тоҷик Расул Боқиевро ба ёд овардем. Расул дорандаи медали биринҷии бозиҳои тобистонаи Олимпии Пекин дар соли 2008 ва ҳамзамон чандин кара ҷоизадори мусобиқаҳои ҷаҳонӣ мебошад. Дар Олимпиадаи Пекин шумораи иштирокчиёни риштаи дзюдо дар вазни то 73 килограмм хеле зиёд буд. Вазни Расул низ 73 килограммро ташкил менамуд. Новобаста аз ширкати зиёди иштирокчиёни ин вазн, ӯ бори дигар исбот намуд ки Тоҷикистон имкон дорад варзишгарони касбӣ омода намояд. Он варзишгаронеро ки метавонанд дар бозиҳои олимпӣ иштирок намоянд ва медал низ ба даст оваранд. дзюдочии маъруфи тоҷик дар баробари ҷоизадори медали биринҷӣ буданаш ҳамчунин ҷоизадори медали биринҷии чемпионати ҷаҳон дар соли 2007 дар Рио де Жанейро мебошад. Ӯ ҳамчунин ғолиби ҷоми ҷаҳон дар солҳои 2007, 2010, 2011 ва 2012 мебошад. Соли 2009 бошад чемпиони Россия гардидааст. барои чунин варзишгар тайёр кардан хеле заҳматҳои зиёдро талаб мекунад. пеш аз ҳама мо бояд аҳсан ба падари бузургвораш бием. он қадар маҳорати баланде ки дорад, як идеали худи ҳамун сармураббӣ аст. ҳилаи хича, фанди хича аз кадом паҳлавоне набошад мегирад. Расул имрӯз на танҳо миёни мардуми тоҷик, балки берун аз он низ шӯҳрати беандоза пайдо намудааст. Бисёре аз кишварҳо талош намуданд то ӯро аз худ намоянд. Чун мураббии Расул намояндаи Россия Михаил Елчанинов буд, ҳамин буд ки мактаби варзишии дзюдо бо номи худи ӯ Расул Боқиев дар маркази шаҳри Москваи Федератсияи Россия дари худро ба кулли дӯстдорони варзиши дзюдо, аз он ҷумла намояндагони Тоҷикистон низ боз намуд.
аввалан ӯ ҷавони соҳиби истеъдод аст. умуман дар кишвари шумо чунин варзишгарони бо истеъдод зиёданд. вақте ки бо Расул тамринро оғоз кардам, услуби тарбиявиашро тағйир додам, то тавонад ҳангоми сабқат мувозинатро нигоҳ дораду нафтад ва натиҷаҳои хуб ҳам ба даст овард. ин буд ки имрӯз ӯ соҳиби чунин мақому мартаба аст. як варзишгари номдор ва ҳамчун як варзишгари пурқуввати ҷаҳон муаррифӣ мешавад. ӯ барои ғолибияти нанга номуси миллӣ аст. ҳанами чизҳо ҳама вақт ӯра ба роҳ мебурд, ба пеш мебурд, роҳнамои ҳанами дар зиндагӣ ҳамаш ҳамун нанга номуси миллӣ буд. ҳамин чиз моро водор мекард ва мо ҳам дар баробари ҳамон варзишгар, дар баробари мураббӣ ашк мерехтем. ҳама мехоҳад ки ба монанди ин гуна варзишгари маъруф Расул Боқиев бошад. бале, ҳама мехоҳанд ба мисли ӯ бошанд. ба нафаре мегӯянд ки ту варзишгар ҳастӣ, мегӯяд не, ман ҷудочӣ ҳастам. магар ҷудо ин як навъи варзиш нест? немегӯяд. ҷудо ин ҳаёт аст. ин аст ки дар баробари машқи бадан ҷудо шӯрнокии инсонҳоро баланд мекунад, тағйирпазирӣ ва мувозинаташонро нигаҳ медорад, тафаккури ахлоқиро дар инсонҳо тарбият мекунад. Расул дар баробари машқу тамринҳо ин ҳамаро дору аст. ба шогирдонаш низ оиди маърифати баланд дар риштаи ҷудо дарс мегӯяд. чун дар боло гуфта шуд, варзишгарони Тоҷикистон шурӯъ аз соли 1972 то инҷониб ҷамъулҷамъ 10 медали бозиҳои олимпиро соҳиб гардиданд. аммо медали биринҷии Расул Боқиев аз Олимпиадаи Пекин, чун дар даврони соҳибистиқлолии кишвар ба даст омад, раҳкушои дигар медалҳои олимпӣ, аз он ҷумла медали тиллои Дилшод Назаров буд. мо дар барномаи худ оиди дастоварду музаффариятҳои Расул танҳо 10 дақиқа сухан гуфтем. кам ҳам гуфтем, вале барои Расул тай намудани ин роҳ албатта осон набуд. инсоният новобаста аз он ки беҳтарин хислатҳои шахсиро доро бошад, новобаста аз он ки шӯрнокиаш баланд бошад, билохира ба он нигоҳ накарда ки ҷисми солиму пурқувват дошта бошад, пас аз вафот агар кори бузургеро анҷом надиҳад, ин ҳама фаромӯш хоҳад шуд. ин ақидаро низ асосгузори риштаи ҷудо Дзигоро Кано гуфтааст. номи Расул ҳамчун ҷоизадори медали биринҷии бозиҳои олимпӣ ва дигар мусобиқоти ҷаҳонӣ як умра дар таърихи варзиш боқӣ хоҳад